салом ба ҳама дӯстдорони футбол. Имрӯз мо як барномаи махсус дорем ки дар он ду дастаи бузурги ҷаҳон Аргентина ва Бразилияро баррасӣ мекунем. Дар бораи шакли кунунии онҳо, бозингарони калидӣ ва бозиҳои оянда суҳбат мекунем. Баъдан ба мавзӯи доғи рӯз мегузарем. Эҳтимоли гузариши Хаби Алонсо аз Байер ба Реал Мадрид. Ин барои ҳардуи даста чӣ тағйиротҳо оварда метавонад? Ва албатта агар хоҳед ки аз ҳама хабарҳои тоза ва таҳлилҳои ҷаҳони футбол бохабар бошед, фаромӯш накунед ки ба канали телеграми ман обуна шавед. Дар онҷо шумо бисёр чизҳоро пайдо мекунед ва метавонед ҳамаи рӯйдодҳои футболиро бо дигар мухлисони дилчасп муҳокима кунед. Ссилкаи телеграм канал дар описании ин видео. Биёед оғоз мекунем акнун. Дӯстон, имшаб низ як қатор бозиҳо дар ҷои миллатҳо мегузарад ва шумо метавонед ҳамаи рақобатҳоро бо 1x ҷолибтар гардонед. Ин ширкат чандин сари сол мешавад ки кору фаъолият дорад ва беҳтарин шароитҳоро фароҳам меорад. Танҳо дар мо ва танҳо барои шумо мо промо тайёр кардем бо номи AMG 0777 ки шумо метавонед дар вақти регистратсия кардан дар аввалин пардохти худ то ҳаҷми 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. Ссилкаи зарурӣ дар комментарияи ин видео. Дар даври 11-уми интихоботи ҷоми ҷаҳон 2026 тими миллии Бразилия бо Винисиула вохӯрд ва бозӣ бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт. Бразилияго ки дар бозӣ ҳукмфармоӣ мекарданд дар дақиқаи 43-ум бо голи Рафина ҳисобро кушоданд. Ин вингер ки Барселонаро намояндагӣ мекунад дар моҳи охир дар ҳолати беҳтарин қарор дорад ва ҳам дар клуб ва ҳам дар дастаи миллӣ гол мезанад ва пасҳои натиҷабахш медиҳад. Аммо пас аз танаффус Винисиула қувват ёфт ва Теласко Саговия ҳисобро баробар кард. Нишон дод ки венесуэлагиён нияти бемубориза таслим шуданро надоранд. Дар дақиқаи 62-ум Бразилия имкони пешсаф шуданро дошт. Вингери Реал Винисиус пеналти зад, аммо мутаассифона онро амалӣ карда натавонист. Ин хато рамзи шоми бадбахти Бразилия шуд ки сарфи назар аз тамоми кӯшишҳо натавонист пирӯзиро аз дасти Венесуэлаи устувор кашида гирад. Хуб дӯстон, биёед дар бораи бозии Бразилия Венесуэла суҳбат кунем. Росте ин чӣ буд? Винисиус вингери азизи мо ба назар мерасад ки бештар ба ҷустуҷӯи муноқишаҳо дар майдон машғул буд, на ба худи футбол. Ба ҷои он ки диққаташро диҳад ва пеналти занад, ӯ гӯё ҷанги нав барои худ меҷӯст. Оё мо дар бораи туби тиллои умуман метавонем суҳбат кунем агар ӯ чунин барои тими миллӣ бозӣ кунад? Венесуэлагиё ба таври ҳақиқӣ хурда кардан бразилиягиёро нишон доданд ки бозии даставӣ дар пентакампионҳо ҳоло вуҷуд надорад. Шояд онҳо умед доранд ба бозгашти Неймар, аммо ин ҳам шояд вазъиятро наҷот надиҳад. Вале Рафина баръакс хуб кард. Бо кушодани ҳисоб ӯ нишон дод ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. Аммо мутаассифона истеъдоди яккаи ӯ барои пирӯзӣ нокифоя буд. Бразилия бояд чизеро тағйир диҳад ва хуб мешуд ки зудтар, то ки онҳо ҳанӯз дар мусобиқаи ҷоми ҷаҳон 2026 бошанд. Дастаи миллии Аргентина дар бозии даври 11-уми интихоботи ҷоми ҷаҳон 2026 ба Парагвай 1-2 шикаст хӯрд. Ин бозӣ барои аргентиниё осон набуд, ҳарчанд ки онҳо аввалин шуда ҳисобро кушоданд. Дар дақиқаи 11-ум Лаутаро Мартинес бо нишон додани маҳорати худ як баромади 1-1-ро амалӣ намуда ба қисми чапи майдони ҷаримавӣ даромад. Гурӯҳи даварон таҳти роҳбарии Андерсон Доронко аввал офсайдро қайд карданд, аммо пас аз тамошои ВАР гол қабул шуд. Аммо шодии аргентиниё дер давом накард. Аллакай дар дақиқаи 19-ум ҳамлагари дастаи мизбон Антонио Санабрия бо зарбаи таъсирбахши худ дар ҳолати афтидан ҳисобро баробар кард. Дар аввали қисми дуюм дар дақиқаи 47-ум ҳимоятгари дастаи Парагвай Омар Алдерети пас аз партофти стандартӣ бо сар гол зад ки ба Парагвай пирӯзӣ овард. Дар Аргентина бояд ягон чиз фикр кунанд. Даста танҳо як пирӯзӣ дар 4 бозии охирини интихоботӣ ба даст овардааст ва 2 бор шикаст хӯрдааст. Пеш аз ин давра аргентиниё танҳо 2 маротиба дар 64 бозӣ мағлуб шуда буданд ки ин яке аз беҳтарин силсилаҳо дар таърихи дастаҳои миллии футбол аст. Бо вуҷуди ин, Аргентина ҳанӯзам дар интихоботи Амрикои Ҷанубӣ бо 22 хол дар 11 бозӣ пешсаф аст. Колумбия бо 19 хол дар 10 бозӣ метавонад онҳоро дар ҳолати пирӯзӣ бар Уругвай расанд. Лионел Скалони, сармураббии тими миллии Аргентина, оромиро нигоҳ медорад ва аз танқиди бозингарони худ худдорӣ мекунад. Ӯ қайд кард ки бозӣ мушкил буд ва Парагвай дар ҳимоя аъло бозӣ кард. Скалони таъқид кард ки даста барои беҳтар кардани бозӣ кор хоҳад кард ва бозингарони навро дастгирӣ хоҳад кард. Бозии навбатии Аргентина 20 ноябр дар хона бар зидди Перу баргузор мешавад. Лионел Месси барои бозии муқобили Парагвай дар марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 баҳои 5 аз 10 гирифт ки ин яке аз пасттарин баҳоҳо дар тими ӯ буд. Иҷрои ӯ ҳамчунин он қадар хуб ба меъёрҳои ӯ тавсиф шуд. Беҳтарин бозингарони Аргентина Лаутаро Мартинес ва Энсо Фернандес бо 8 хол интихоб шуданд, дар ҳоле ки Хулиан Алварес 7 хол гирифт.
خب دوستان، аргентина боз моро ба ҳайрат овард, аммо мутаассифона на дар самти беҳтар. бозӣ бар зидди Парагвай ба озмоиши воқеӣ табдил ёфт. ҳамаи чиз хуб оғоз шуд. Лаутаро Мартинес дар дақиқаи 11 ҳисобро кушод ва чунин менамуд ки ин як пирӯзии боварибахш хоҳад буд. Аммо тавре ки мегӯянд, на он тавре ки интизор буд. Танҳо пас аз чанд дақиқа Антонио Санабрия бо зарбаи худ ҳамаи чизро ба ҳайрат овард ва дар ин ҷо ту фикр мекунӣ чӣ тавр ин тавр шуд. Ва баъд дар аввали қисми дуюм Омар Алдерете бо зарбаи сар гол мезанад ва ту мефаҳмӣ ки ин шоми Аргентина нест. ҷолиб аст ки дар Аргентина коҳиши бозӣ мушоҳида мешавад. Танҳо як пирӯзӣ дар 4 бозии охирин. Пеш аз ин онҳо танҳо 2 маротиба дар 64 бозӣ мағлуб шуда буданд. Ин танҳо боварнокарданист. Аммо бо вуҷуди ин онҳо ҳанӯз ҳам дар ҷадвал пешсафанд. ҳарчанд Колумбия аллакай нафас мекашад ва метавонад онҳоро расанд агар бар Уругвай ғолиб оянд. Леонел Скалони ҳамчун як роҳбари ҳақиқӣ худро дар даст нигоҳ медорад ва дасташро танқид намекунад. ӯ мегӯяд ки бозии мушкил буд ва ба муваффақияти Парагвай дар ҳимоя иқрор мешавад. Аммо як чиз равшан аст, бояд чизе тағйир дода шавад. умедворем ки дар бозии бар зидди Перу мо Аргентинаи дигарро мебинем ки бар роҳи пирӯзӣ бармегардад ва албатта мехоҳем боварӣ ҳосил кунем ки Месси ҳанӯзам синфи худро нишон медиҳад сарфи назар аз танқидҳо. Зеро футбол на танҳо бозӣ аст, балки чархҳои эҳсосӣ аст ки мо ҳама дар он савор мешавем. мавсими 2024-2025 барои Хаби Алонсо ҳамчун сармураббии Байер Ливеркузен охирин хоҳад шуд. тибқи иттилои Евроспорт, мутахассиси испанӣ нақша дорад ки пас аз анҷоми мавсим клубро тарк кунад, гарчанде ки шартномааш то соли 2026 амал мекунад. Овозон нишон медиҳанд ки марҳилаи навбатии карьераи ӯ Реал Мадрид хоҳад буд. зери роҳбарии Алонсо Байер ба муваффақияти таърихӣ ноил гардид ва дар мавсими гузашта Бундеслига ва ҷоми Олмонро ба даст овард. Аммо на танҳо мавқеи мураббӣ метавонад тағйиротро дучор шавад. Алехандро Грималдо, муҳофизи калидии даста, низ тасмим гирифтааст ки тобистон клубро тарк кунад, гарчанде ки шартномааш то соли 2027 амал мекунад. Грималдо дар соли 2023 ба Байер пайваст ва аз Бенфика ба ҳайси агенти озод гузашт ва дар 2 мавсим тавонист як унсури муҳим дар дифои даста гардад. вақте ки ман дар бораи эҳтимоли рафтани Хаби Алонсо аз Байер фикр мекунам, эҳсос намекунам ки ин метавонад оғози як давраи нав ҳам барои ӯ ва ҳам барои клуб бошад. Алонсо дар муддати кӯтоҳ тавонист ки дастаи Ливеркузенро ба қаҳрамонҳои ҳақиқӣ табдил диҳад ва Бундеслига ва ҷоми Олмонро ба даст орад. Ин дастовард бешубҳа дар таърихи худ изи худро хоҳад гузошт, аммо ҳоло Байер вазифадор аст ки ин импулсро бе мураббии муваффақаш нигоҳ дорад ва агар овозҳо дар бораи гузариши ӯ ба Реал таздиқ шаванд, ин як гардиши ҷолиб дар карьераи ӯ хоҳад буд, зеро ӯ ба клубе бармегардад ки боре ба ӯ ҳамчун Бозингар таъсири бузург расонидааст. дар мавриди Алехандро Грималдо рафтани ӯ барои дифои Байер як талафоти ҷиддӣ хоҳад буд. муҳофизе ки дар 2 мавсим як қисми ҷудонапазири даста шуд, ҳоло дар ҷустуҷӯи даъватҳои нав аст. ин тағйирот нишон медиҳад ки ҷаҳони футбол то чӣ андоза динамикӣ буда метавонад ки дар он гӯё устуворӣ метавонад зуд ба номуайянӣ табдил ёбад. ба ҳамин тамом бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо бисёр вақта Муҳаммад Гайруф. хайбордарон дар паноҳи Аллоҳ.